ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Авто ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин навор имрӯза мо якчанд намуди хонаҳо, заминҳо, квартираҳо, техникаҳо, аппаратҳо, компютерҳо қабул кардаем. пешниҳодтон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ дорои замин, мошин, хона, техника, аппарат чизе бошен, дар WhatsApp суратҳоша ҳамроҳи маълумотҳо шурӯъ кунем, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯз 25 июни соли 2024 1000 рубл дар бонки хата 121 сомония. имрӯза видеонавор ҳастай. хонаҳои фурӯши аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восе, аз шаҳри Бохтар, хулас навори зур, техникаҳо, квартираҳо, аппаратҳо ҳамаш ҳастанд. Бо диққат тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали Авто ТВ дар ҳамин навори мо ҳозир лайкотонро бизанен. дар канали мо Авто ТВ подписатсия кунен. бовар дорем ягон хона мошини арзон меёбем. мегзарем ба якум эълони рӯза. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Вахш масоат 8 сотих бо нархи 37000 сомонӣ фурӯхта мешавад. барои тамос рақамҳои 935 ёки WhatsApp +7 931 занг бизанед дӯстон. наздикии бозори Гулистонда қарор доштааст. дорои 8 сотих масоат, об ва свет дорад. нархаш 37000 сум. бо савдои хуб дорад. срочно сундаркор. мактаби садиқи бунгоҳи тиббӣ қариб 1 километр ҳастай. ҳамин замин дар лави раҳи Гулистон қарор дорад. Вахши Гулистонда хулас чи қарор доштааст. фақат ки бачаҳко ина метонен ҳамин замина чо кунен, харидорӣ кунен. наздикии обда, ҷое ки об дорад, зиндагӣ ҳастай дӯстон. хуласи гап ки 37000 гуфтастам, бо савдои хуб мекунаша. срочно сундаркорай муомила дорад дӯстон. зангатка аз номи канали мо Авто ТВ бо ягон салом расонед. худохоҳ бо ягон скидкаи гарантон иншоалло мекунам. наворда ҳатман бачаҳко пабратс ки фақат лайкора бизанен. навори баъдан худохоҳад бо мошино мешавад. далши тамошо кардан бигирен. фикр мекунем ки навори зур лабои мошино, хонаҳо, техникаҳоро, аппаратҳоро реклама мекунем. мегзарем ба дуюм эълони рӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлиги 4 сотих 5 хонара ба газаблок чо кардан вардоштиям дӯстон азиз. 195000 сум нарх. ноҳияи Восе, ҳамун тарафҳои Азизов, Раҷабда қарор дорад. рақамҳои 30 дастӣ ёки WhatsApp +7 906 метонен занг бизанен, чахчақ кунен, ҳамин хонара чо кунен, бихарен. коридор анҷомхона дорад, аловхонаву баня дорад, ҳоҷатхонаам дорад. об светаш камбуд надорад, ҳуҷҷатош ҳастай. мардими сарбаланди Восе меҷаен. лайкора ҳатман бизанен. ина ҳамин хонара фикр мекунам каси мехарам, бурд мекунам, бурд. фикр накунен семен блокай, газаблок қати, яъне ки чо кардан хонара вардоштем бача азиз. шикатур кардагӣ мегирен, далши ба хости дили худтон ремонтш мекунен. зиндагӣ карда месем бача азиз. муомила кунен, чахчақ кунен, маъқул боша бигирен. мегзарем ба сеюм эълони ин рӯза дӯстон азиз. заправкаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, Тангаи, роҳи Калонда қарор дорад. 1,300,000 сомонӣ нархш. 30 сотих масоат дорад, масоати умумӣ. WhatsApp-шон 409 77 77 90. иншоот дорад, яъне ки мойка, автосервис, автозапчаст дорад. балнисаву магазини масҷид, аптека ҳамаш 300 метр, яъне ки разница раҳай
пеши заправ карда хулас қарор дорад. 1,300,000 сум меган савдои хуб мешавад бачо. касоне ки яне ки заправка харасан далши бизнеси калон кардан яй ина марамад ам якада занг бизанен хулас гап ки бихарен ша маълумоти пура дар WhatsApp шон муроҷиат карда яне ки маълумоти пураша бигирем бачо азиз. мегзарем ба чорум эълони рӯза. хонаи фурӯшиша астае ки дар ноҳияи вахш ҷамоати ваҳдат деҳаи султонобод ду хона 13 сотих масоҳат бо нархи 250,000 сомонӣ савдо карда мешавад. рақамҳои 889 WhatsApp ё ки 3 WhatsApp кор мекунад. бания ва аловхона ва анҷомхона дорад. ду дархона ва долонам дорад. 5/3 гирди хона яне ки десен кадом ҳолада яне ки қарор дорад, яне ки маҳкам кардагӣ нестай. як параш оғили 15 метра дора, навес обши 55 метра мега. нигоҳ кунед бачо. хоб хона ремонтошон дар кадом ҳолат қарор дора, худотон яне ки дидесен кадом ҳолатай маълумоти пураша занг бизанем бачако чахчах када бигирин ша. мегзарем ба панҷум эълони рӯза. квартираи фурӯшида астае ки дар шаҳри Душанбе 7 тахтарда поёни корвон 2 комната 50 метри квадратӣ инами квартира бояд шава савдо карда шавад. ремонти квартира бад нест бачако азиз. 380,000 сум мега бо савдои хубам дора. якум этажда аслан дом худаш чи 3 этажа мега, не ки хона дар якум этаж қарор дора. рақамҳои WhatsApp 909 ё ки боз WhatsApp 972 занг бизанед. поёни корвон доми 3 этажа пушти 7 ахтарда сексия якум этаж 2 комната 50 метри квадратни. пешушта ҳама чи ҳастай. бозор, балниса, мактаб, гимназия, ремонти хона навай ҳамаи чизу чора шати яне ки савдо карда мешавад. ҳамаи чиза хулас хона дора дӯстон азиз. ремонтҳои хона просто бомба. метавонен зангават кард чахчах кард ҳамин квартирара бихарем бачо азиз. мегзарем ба шашум эълони рӯза. оҳан мехарем бачако. оҳан килош 2.5 то 3 сомонӣ. коробка аз 1.30 дирам то 1.80 дирам. коғази сафед 2.5 то 4 сум мехарем. кондисионер 300 то 600 сум мехарем. зил газ 53 то 12,000 сум. камаз мошини калони майда мехарем. караоти дар тиреза мехарем. холодильник аз 200 то 700 сомонӣ. тинка 1 сум. алюминий 7 то 13 сомонӣ. мед ай 6 сум сар мешавад. аккумулятор мошин мехарем мега килош 4 сомонӣ. тамоми чизи кӯҳна мехарем. дар WhatsApp нависен. салафан 3-4 сомонӣ. маълумоти пура бо WhatsApp бачако падениса кунен. касоне ки оҳан дорад занг занем масъала кунен мегира бача азиз. мегзарем ба ҳафтум эълони рӯза. хонаи фурӯшида астае ки назди ҳавлигӣ ноҳияи варзоб деҳаи чорбоғда қарор дорад. 3 комната масоҳати ҳамин хона 4 сотиха бардор азиз. 300,000 сум мегам бо савдои хуб мекунанша. рақамҳои WhatsApp 906 метавонен занг бизанен маслиҳат карда бигирен. хонара соли 2017 сохтанд. 3/6 хона. хонаи дигари 3/3 свет об ҳастай 4 яне ки 4 сотих 3 комната. мактаб, масҷид, магазин, беморхона ҳаст, аптека ҳастай. ремонти хона миёна кредит дода намешавад. толка ба сум бо нархи 300,000 сомонӣ савдо мешавад ки бо камтар муомилаи хуб дора. фақат дӯстон беҳуда занг назанен. касоне ки мехарен ҳамон нафаро зангават ка чахчах кунен. маълумотҳои ҳар як хонара худум гуфтесам бардор азиз. мегзарем ба ҳаштум эълони рӯза. мошини гавнавоз астае ки закас машина. нарх бо муомила маслиҳат. адрес ноҳияи ёвон любойҷо мерава бачо азиз. рақамҳои 935 ё ки WhatsApp +7 916 занг бизанем бардор азиз. яъне ки мақсади аслии мошин чиай? касоне ки ҳоҷатхонаотон пур шидагиай ҳамин якада WhatsApp ё ки дастӣ занг бизанем рафта яъне ки тарафҳои ноҳияи ёвон не толка ёвон любойҷо мераванд ҳоҷатхонаро яъне ки тариқи шланг пони тоза карда
фасон кардан метия бо нархи арзон. Ина марамад акада занг бизанен кортона тамом мекунад бародар азиз. Ина ҳамин мошин хулоси гап ки бо нархи арзон ака рафта кортона тамом мекунад. мегзарем ба нӯҳум эълони рӯза. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара деҳаи Очоварда қарор дорад ки бо нархи 40,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ба хотири ҳамин замин лайкҳоро бизанед бачаҳои азиз. 6 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои WhatsApp 931. қарор тайёр шидестай дар наздикиш мактаб балниса ҳастай. замин дар дакансай кӯча қарор дорад. 6 сотиқай боз як рес санг овардагӣ рехтагӣ тайёр ҳастай бачаҳои азиз. обша гузарондагӣ ҳастанд тайёракай. хулоси гап ки ина ҳамин замин срочно чи фурӯхта мешава. занг бизанен чахчах кунем бачаҳои азиз. дӯстон азиз, номеро барои реклама кардан замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар шумо дар ҳамин WhatsApp рӯӣ кунен, суратоша, видеоша, маълумотоша. худо хоҳад реклама гизараш мекунем, фурӯшта мегзорем. хоҳишаи ҳаматон пабратс ки дар ҳамин канали мо подписатсия кунен, видеонавода лайкҳоро бизанен. ҳамин лайк чанд қад бисёр шава, худо хоҳад навор топ мерава. иншоалло замино, технико, аппарато ҳамаш савдо мешава, бо беҳтарин корам мешава бачаҳои азиз. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара ҷамоати Исмат Шариф 1 деҳаи Ҷарбулоқда қарор дорад. ана дарвоза, ана ҳамин хона чӣ мешавад? срочно фурӯхта мешавад. то ҷои қайд кардан шланги об дар пушти хона овардагиак. 170,000 се хона масоҳат 8 сотиқ гирди хона маҳкам кардагӣ таппа тайёрай бачаҳои азиз. муомила дора. рақамҳои WhatsApp-и асосӣ 880 ёки WhatsApp-и дигари 00433 ёки WhatsApp-и дигари 908 00402 ёки рақамҳои дастӣ Прямои Тоҷикистон 907 54 21 29 занг бизанен чахша кунен. мегам мактабаш 60 метр. касоне ки мехара ҳамин мирғи ҳундуку дигароша маслиҳат мекунем бо ягон сум агар бутамаги иношам чӯ мекунем метем мега бачаҳои азиз. муомила кунем хулос. мактаб 60 метр, масҷид 120 метр ҳамин қаразинса дорад. баъдан хонаҳо 6 ба 3 обши 9 та хонаҳо мега ва коридор, алохона, кухни, 2 та оғил дорад. алишам ба караван мошин мешавад. ине ки бо ягон сум болои бутан мега бачаҳои азиз. ин хел ба нарх 170,000 сомонӣ боз савдои хуба мешава. фикр мекунам касе ки мехара бурд мекунад бачаҳои азиз. ремонтҳои хона просто бомба бачаҳои азиз. об дар пушти хона овардаги ҳастай мега. чизе ки дар ҳамон ҷое ки об ҳастай ҳаёт ҳаст бачаҳои азиз. шланги об дар пушти хона мегирен мегзаронен айпиши зиндагӣ мешавем бародар азиз. ин ҳамин хона, ина коттеж, ина фурӯхта мешавад. 170,000 боз савдои хубам мекунанд. ҳамин наворо маъқул боша дар комментария рақами 5 бимонен, нависен ки ба пеш. иншоалло яъне ки дастгири шумо пешравии кори мо мешавад. лайк, подписатсия чанд қад зиёд шава, мо иншоалло бо наворои ҷолиб, хонаҳои арзон, замино, квартира пешон мекунем. шумо тамошо мекунед, фақат роҳат мекунем бачаҳо. 11 эълони рӯза. ассалому алайкум бародарои ҷон, атоу хуваро шерои нар. дромадин лайк, подписатсияро фаромӯш накунед бародарои ҷон, лайк азия кунед дромадин ки дигар бародаро бубинам. инҷа 15 халадини комадагия бародарҷоно растагия дастафка мебарем шанбе қирған дастафка мебарем шанбе қирған Данғара восе кулоб Москва Фархур оз давоси растагиам бародарои ҷон кадом халадин харай срочно бия ина халадини ки якам мерем ина тамошо кунем дастошон хад ямешаким тоза мекунем иншоалло 100% бародарои ҷон кадом гирифтания срочно зам бзанам ина дастошон ҳамашон 100% дар ҳолати хубан надимгиш ҳамаш кор мекунам гарантиш хатия бародарҷоно зам бзанем ҳамаш 100% ина семгиш нарафте семгирам наврастан мондемшон аялав санҷдесе бародарои ҷон зам бзане кадом дадар кора ина тавошо бародарҷон тамошо номерои телефон 987 WhatsApp имо 987 28 58 58 987 28 58 59 939
939 95 58 58. زنگ نمره وابیلون دا واتساپ دارم 987 28 58 58 پیلوس 7 نمره مسکو واتساپ پیلوس 7 977 718 25 بردار جانو 100% در حالت خوبه 100% گارانتی داره کانسانی رو هم داریم بردار جان تماشا کنین کدام دماغوله بیا دستافکه داریم سروش نبداریم لایک подписаться رو بردار رو فراموش نکنین شیرای نخیرین نه 11 بردار جان همش نه 12 همش نه LG همش 100% سانجیسین کور کیسا холодильнику نه 15 холодильник همش از دوتا کانسانری 12 کوبا قطعی پولتاشون هم در کانسانری 12 کوبا نه چیه سلاکای نوی پاچکای نه вообще کور کنیم نه 6 کیلوگرم پاچکا در جانا زن بزنیم نه در حالت خوبه اومدی دوسه 987 28 58 58 واتساپ این ماشینه هم داریم تلویزیون این از 3 تا دیگه ماشینه هم داریم بردار جانا نه فیلمی کنی میشه این ماشینه چند هم میدوزه ویلوگ میدوزه حساب این ایش چند هم ویلوگوی در تانوش میدیم خیلی هم میدوزه این دیگرش بردار جانا کدام گرفتنی زم زنم تلویزیون از میر 45 هم داریم سیل دار